раҳмат ки бо мо ҳастед. соли гузашта документ надоштам. комментот павтор нарафтесай, свежи гап зан ва паспорти пештарарам сурат бигирен ва вақте ки мепурсанд салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Федератсияи Русия айни ҳол боз чӣ тасмим гирифтагиай? Дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. бародаро, дар бораи приложенияи Амина, яъне дар бораи регистратсия кардан ва дар бораи якчанд камбудиҳову тағйиротҳои дигар худо хоҳад мо видео мебарорем. пага ё рӯзи дигар интизор бошед, маълумотҳои заруриро барои худтон мегирем. баъд бо диққат тамошо кунед, информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан боварӣ надоред. худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. дар Федератсияи Русия мехоҳанд муҳоҷирон оилаҳояшонро ба ин кишвар наоранд ва оилаҳои муҳоҷирон аз ин ҷо ронда шаванд. як гурӯҳи вакилон Федератсияи Русия барои ҳақиқат таҳти сарварии раиси ҳизб Сергей Миронов, вакиле ки ба муҳоҷиратҳо шинохта мешавад, ба Думаи давлатии Русия лоиҳаи қонунеро пешниҳод кард, ки бо худ овардани оилаи муҳоҷирон манъ карда шавад. ба қавли вакили рус, иҷрои ин мамнуният метавонад ҷараёни муҳоҷиратро 20% коҳиш диҳад. дар ин тарҳ пешниҳод шудааст ки ин маҳдудият ба шаҳрвандони Беларусия ва мутахассисони баландихтисос ҷорӣ нашавад. яъне ки шаҳрвандони Беларусия ва нафарҳое ки мутахассисои хуб мебошанд, ба ин нафарҳо қонун дахл надошта бошад. ва дигар ҳар нафаре ки ба муҳоҷират меояд хостанд ки оилаҳошонат ба ин кишвар роҳ надиҳанд. маҳдуд сохтани интиқоли пул ба хориҷа. ҳамзамон вакилон қайд карда гуфтанд, инчунин боз як лоиҳаи дигарро пешниҳод намуданд, ки ба танзими интиқоли маблағ аз ҷониби муҳоҷирон равона шудааст. дар лоиҳа манъи интиқоли пул ба хориҷа аз ҷониби кормандони хориҷӣ ки аз маоши расмии моҳонаи онҳо зиёдтар аст пешниҳод шудааст. ва инчунин Сергей Миронов пешниҳод намуд ба Думаи давлатӣ ки ҳар нафаре ки ба Федератсияи Русия сафарбар карданӣ мешавад, дар вақтҳои оянда, мисол вақте ки қонун қабул мешавад, дигар оилаҳошон ва фарзандоншон ба ҳамин кишвар роҳ дода нашаванд ва инчунин аз ширкатҳои ҳавопаймоӣ баъдан мақсад хоҳиш мекунанд ё пешниҳод мекунанд ки вақте ки шаҳрвандои дигар кишвар ба Россия омаданӣ мешаванд, билет танҳо ба мардо фурӯхта шавад, яъне ки ба ҳама дигар ба аҳли оилашон билет ҳам дода нашавад. ибад информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо хонда ба саволот ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад гарантияи Қазоқистон бирава ва аз сари нав документ куна, номерое ки мебурад зангшон бизанем. Шамс нависонда: бовар надорам ки патент атминид шавад. морам дар ягон видео нагуфтем ки патент атминид мешавад. Мирзоев нависонда: салом бародар, раҳмат ки бо мо ҳастед. соли гузашта документ надоштам, лекин въезд кушода аст. ман метавонам равам? въезд ки кушода бошад, бале, шумо метавонед ки сафар кунед, биред. як нафари дигар нависонда: салом ака, як ҷавобте илтимос. одамҳое ки дар обшужит ҳастанд, амина дар кор ҳаст кушоданош ё не? бисёриҳо накунем меган. ин приложенияда ба қайдгирӣ барои тамоми муҳоҷирон шарт ва зарур мебошад. Ваҳобов нависонда: салом бародар, ба 1 октябр билет арзон мешава ё ки не? ин чиза шумо метавонед ки пеш аз сафар 2-3 ҳафта харидорӣ кунед ва арзонтар дастрас мекунед. дар ҳама ҷо ҳам хеле 1 рӯз 2 рӯз мондан ба рейс агар шумо харидорӣ кунед, албатта ки нархаш қимат аст. Абдуғаффор нависонда: комментот павтор нарафтесай, свежи гап зан. баъд айдепорт кушода шудан, вориди Россия шавем. Золотая корона боз боқимондаи қарзша талаб мекарда бошанд. комментарияҳо павтори аз ҷониби ман нестанд. мардуме ки мақсад менависонанд, ӯво павтор наменависонанд. ва шумо саволои нав бинависен, ман ҷавобои нав мақсад пешкаши шумо бигардонам. баъде ки золотая корона шумо қарз доред, ӯ мақсади гап аз номи шумо анулировать намешавад ҳеҷ вақт. Раҳим Каримов нависонда: бародар, салому алайкум. паспортум 10 моҳи дигар срок дорам. Россия равен мешавад? Илтимос ҷавоб дед.
хубаш ки паспортона нав кунен ва паспорти пештарарам сурат бигирен ва вақте ки мепурсанд барои чӣ паспорт иваз кардем, шумо фаҳмонда битонед ки аз сабаби кам будани срокаш мо паспортмона иваз кардем. Як нафари дигар нависонда таможни мешавад брат. Таможни союз шидан нашидан ягон информатсия нест, бародари азиз, ҳеҷ чизи дафтсавери нест. ва мо дар ин масъала чанд бор видео кардагем ки ба ҳар хел видеоҳо бовар накунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com